салом бачаҳои ширин, дарси навбатиамонро аз рӯи китоби алифбо оғоз менамоем. имрӯз мо бо шумо бо ҳарфи навбатии китоби алифбо ошно мегардем. ин ҳарфи я, ҳарфи яи калон, яи хурд. биёед якҷоя талаффуз мекунем. я, я. бисёр нағз. барои ҳарфи я мо шеър мехонем. яхдони мо вайрон шуд, об шуд яхаш, гирён шуд. яхмосашро наёфта, додаракам ҳайрон шуд. ҳарфи я ҳарфи ёдбарсар аст. мо дар забони тоҷикӣ 4 ёдбарсар дорем. е, ё, ю, я. мо дар дарсҳои пеш 2 ёдбарсарро бо шумо аз худ намуда будем. е ва ёро. акнун имрӯз ҳарфи яро мегузарем. тарзи навишти ҳарфи я дар хат чунин аст ва дар китоби мо тарзи навишти ҳарфи я нишон дода шудааст. хуб, мо мебинем ки яи калон чӣ хел навишта мешавад ва яи хурд чӣ хел навишта мешавад. ҳозир мо дар тахтаи синф тарзи навишти ҳарфи яро ба шумо нишон медиҳем. ҳарфи я чунин навишта мешавад. яи хурдро менависем. мо дар ин ҷо тарзи пайвастшавии ҳарфи яи калон бо яи хурдро мебинем. акнун биёед калимаҳои зеринро якҷоя мехонем. шам, си, я. шамсия. кор, га, рон. коргарон. яхдон, яхдон. корхона, корхона. зулфия, зулфия. тарбия, тарбия. зебо, зебоянд, зебоянд. помир, помир. мебаро, мебарорад, мебарорад. мураб, мурабби, мураббия, мураббия. меҳру, меҳрубон, меҳрубон. бача, бачаҳо, бачаҳо. ҳарфи я дар мобайн аввал ва охири калимаҳо омада метавонад. бо ҳарфи я калимаҳои зерин сар мешаванд. яхмос, ятим, яхпора, яроқ, ях, яхдон. матни зеринро якҷоя мехонем. яхдон, яхдон. пада, падари, падари. шамсия, шамсия. дар кор, корхона, корхона. кор, мекунад, мекунад. падари шамсия дар корхона кор мекунад. корхона, корхона. яхдон, мебаро, мебарорад, мебарорад. корхона яхдон мебарорад. об дар яхдон, яхдон. ях мекунад, мекунад. об дар яхдон ях мекунад.
زولفی زولفی یا زولفیه خولا زولفیه خولا مادری شمسیه می باشد زولفیه خولا مادر شمسیه می باشد مربیایی مهربان است مربیایی مهربان است به رسم زیرین نظر میکنیم. در این رسم ما میبینیم که زلفیه خاله به بچه ها حرف های الفبا را آموزانده ایستاده است. البته او مربیه مهربان است. بچه ها نیز در درس فعالانه اشتراک دارند. خواندن را دوام میدهیم. گنجشکک майдаяк хушрӯяк панҷааш шохчаҳо нишаста бозӣ нағмасозӣ буттаҳо. хуб дар ин ҷо тарзи навишти калимаҳои зерин нишон дода шудааст ки дар хат мо чӣ хел менависем. шохчаҳо гунҷишкак як ва номи яҳё низ дар ин ҷо нишон дода шудааст. албатта шумо бачаҳо метавонед ки дар дафтарчаҳои худ ин калимаҳоро навишта гиред. хуб дар ин ҷо калимаи гунҷишкак нишон дода шудааст ки аз чанд ҳиҷо иборат аст. аз 3 ҳиҷо. мо чӣ хел ба ҳиҷо тақсим мекунем? мо аз рӯи шумораи садонок ва ёдбарсарҳо калимаҳоро ба ҳиҷо тақсим мекунем. мисол калимаи гунҷишкаки мо чанд ҳиҷо дорад? 3 ҳиҷо дорад. 1 2 3. ба расмҳои зерин назар мекунем. дар ин ҷо мо чиро мебинем? мо гунҷишкакро мебинем ва яҳьёро мебинем. дар калимаи яҳьё мо ҳарфи яро мебинем, яъне ки калимаи яҳьё, номи яҳьё бо ҳарфи я сар мешавад. биёед шеъри Мирсаид Миршакар гунҷишкакро мехонем. гунҷишкаки майдаяку хушрӯяк дар панҷааш шохчаҳо дар болои буттаҳо нишаста бозӣ мекард. хуб нағмасозӣ мекард. Мирсаид Миршакар. хуб ин шеърро шумо метавонед ки худатон аз ёд намоед. гунҷишкаки майдаяку хушрӯяк
در پنجه‌اش شاخچه‌ها، در بالای بود تها. نشسته بازی میکرد، خوب نغمه سازی میکرد. بچه های شیرین، در همین جا درس امروزه ما به آخر رسید. خوشبخت و سربلند باشید.